салом дӯстон, шумо аллакай огаҳед ки футболбозон мунтахаби худро ҳам иваз мекунанд. Ин чиз танҳо дар сурати мувофиқ будани шаҳрвандӣ имконпазир аст. Якчанд ҷузъиёте ҳастанд ки мувофиқ кардани бозингаронро дар давлатҳои гуногун муайян мекунад. Яке аз он миллат ба ҳисоб меравад. Аксар футболбозон имкони бозӣ кардан дар як мунтахабро доранд, вале боз ҳолатҳое ҳастанд ки бозингар метавонад аз байни чанд давлат якеро интихоб кунад. Сабабаш дар он аст ки ин нафарон решаҳои дигар миллатро ҳам доранд. Дар ин навор моҳоиди чунин бозингарон ҳарф мезанем. Лайк ва дар канал обуна шуданро фаромӯш насозед. Мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. Yagex сарпарасти эҳсосоти футболӣ. Дар Yagex регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус $200 бо промокоди барсатиҷӣ. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Якум, Криштиану Роналду. ӯ бешубҳа яке аз беҳтарин бозингарони футбол ва ҳамчунин мунтахаби Португалия ба ҳисоб меравад. Вале шумо медонистед ки Роналду решаҳои африқоӣ низ дорад? Бале, аз Кобо Верде. Модарбузурги Роналду аз ҷазираҳои Кобо Верде буд. Он зан то 16-солагӣ дар ин кишвар зиндагӣ карда баъдан ба Португалия кӯч бастааст. ӯ ба Португалия омада шаҳрвандии ин кишварро қабул кардааст ва ин ивазкунии кишвар ба мо имрӯз футболбози беҳамторо ошно кард ки номаш Криштиану Роналду аст. Дуюм, Килиан Мбаппе. ҳамлагари ҷавон дар Фаронса ба дунё омада онҷоро муаррифӣ мекунад, вале Мбаппе дар асл решаҳои як не, ду не, балки 3 давлати африқоиро дорад. ҷолиб, ҳамин хел не? Модари Мбаппе асосан аз Алжир аст, падараш бошад аз давлати Камерун. Ин ҳам тамом не, падари Мбаппе ҳамчунин шаҳрвандии Нигерияро низ дорад. ҳатто агар номи Мбапперо аҳамият диҳед, аз забони нигериягӣ гирифта шудааст. хуб, ягона сабабе ки имрӯз Мбаппе дар Фаронса бозӣ мекунад, ин муҳоҷирати падараш ба ин кишвар шуда метавонад. Агар Мбаппе дар дигар кишварам мебуд, ин гуна дурахшиш мекард ё не? Сеюм, Златан Ибрагимович. Златан ба мо бо бозиҳояш дар мунтахаби Шветсия ошно аст ва барои ӯ суруду ҳайкалҳо низ дар ин кишвар гузоштаанд. Агар дар асл гирем, Златан 100% шветсиягӣ нест. Бале, ин рост аст. ӯ ҳамчунин хуни ду миллати дигарро ҳам дорад. Модари ӯ аз Хорватия ва падараш бошад аз Босния ҳастанд ки ба Шветсия кӯчидаанд. Мутаассифона волиданаш дар синни 2-солагии Златан ҷудо шуданд. ба ҳамин хотир кӯдакӣ барояш мушкил гузашт, вале ин чиз ба корномааш халал нарасонду Златан ҳунари зебояшро то ҳол нишон медиҳад. барои Златан чизе монеаи амалӣ кардани ҳадафҳояш шуда наметавонад. чорум, Давид Силва. ӯ аз футболбози навкор ба легенда табдил ёфт. ба ғайр аз ҳунари футболиаш, Давид табиати ором низ дорад. ин чиз албатта ба хотири решаҳои ҷопонӣ доштани ӯ аст. бале, дуруст. Давид Силва қисман ҷопонӣ аст. факт ҳамин ки аз испанӣ дида ба ҷопонӣ бештар наздикӣ дорад. сабабаш дар он аст ки модараш аслан ҷопонӣ буд ва падараш бошад аз Испания. ӯ бозӣ кардан дар Испанияро интихоб карда бо ин мунтахаб баромадҳоро ба қайд гирифт. Силва аз ҷопон рӯй гардонду дӯсти дигараш Иньеста ба ҷопон барои бозӣ рафт. хело ҷолиб. панҷум, Трент Александр-Арнолд. ин футболбоз аз дигарон дида бештар ҳайронатон мекунад. Трент амрикоӣ мебошад. ин албатта аз ҳама ҷои асосии ӯ нест. ҷолибтарин чиз оиди Трент ин аст ки модарбузургаш бо сэр Алекс Фергюсон муносибат доштааст. бале, ин чиз дар автобиографияи бозингар низ қайд шудааст. модарбузурги Арнолд дар Шотландия зиндагӣ мекардааст ва ба сэр Алекс Фергюсон ошиқ шудааст. вале баъди ҷудо шудан он зан ба Амрико рафта ба дигар мард оиладор шудааст. модари Трент дар Амрико тавлид ёфт. хулоса, новобаста аз ба дунё омадану калон шудан дар Ливерпул, Арнолд асли амрикоӣ дорад. шумо чӣ фикр доред? боз киҳо қиссаи ҷолиб бо дурешагӣ дошта бошанд? дар комментария қайд кунед ва пайгири мо бимонед. хайр дӯстон.